салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳу. бародарони азиз, имрӯз 3 ноябр соли 2023 бозам дар Испания қарор дорем, дар шаҳри Мурсия. беҳад боди ҳаво гарми хушрӯ, тай 15-20 градус гарм аёзӣ. хоб бародаро, дар байни ду боғ ҳозир ман қарор дорам. рости гап хостам ки ҳамин боғи гуфта будам ки боғи зайтун дар Испания беҳад бисёр аст дарахти зайтун. ҳозир мо омадаги дар як парковка истодагием. ҳамин боғи зайтунро дидам, хостам ки барои шумо як навори кӯтоҳакам ки боша навор бигирам. як парам боғи зайтун аст, як пара дигар боғи лимон. бародаро, марҳамат тамошо кунед чӣ хел боғи зайтун чӣ хел сохтагиам, чӣ хел боғи лимона кардагиам. дар берун лимон боғш дар берун, мисол ягон лимонарка надора, ягон чӣ надора. бар фикр мекунам сабаби гарм будани мамлакат ҳамихел дар берун ҳамихел коридагиам. азиз, ина боғи лимон, ин боғи лимон аст. хай мегӯям ман як параш истодагиам, беҳад ниҳол дохтагиам, беҳад ҳозир не ки нарасидан савзан. оле нигоҳ кунед, ина лимонои Испания, нигоҳ кунед чӣ хел дорам. хело чӣ хел гуфтагӣ будам, баракати худованд дар ниҳолҳо ё рехтагӣ аст. ина ягон чӣ надора, ҳамин замини сирхи қоқи ҳамин сахти регаи қимаи чумча лимонави бародар. чӣ хушрӯ аст. хоб аю тарафаш мегӯям раи мошин. ин ҳамин хел дароз аст ҳамин боғ, рафтагӣ аст бошем. боғи лимон. хоб бародаро, лимони Испаниярам мегирем, оли мазаша мебинем иншоалло. нигоҳ кунед чӣ хел дорад. оли нарасидан, оли напухтан, хеле савзан, хеле баъзеҳош зард шидаст. хоб бародарҷоно, боғи лимона дидем. бо ина байнашда хеле алаф мечошанд, чӣ кор мекунанд. ин мумкин барои мечинанд дар болае мепартояндш, яки барои нам гирифтани об аст. об чӣ хел шланги об ягон чӣ надорад, ягон ҷои овтӣ надорад. нигоҳ кунед чӣ хел замин аст. замини сурхи, ин параш сафедхок аст, замин сафедхок аст, ҷои ҳамин лимон коридагӣ. ана бародарҷон, ана ин параш боғи зайтун. инҷа зайтун аст. ба фикр чиндагӣ шаноз пеш барам чӣ хел аст. хоб бародаро, ина нигоҳ кунед дарахти зайтун. ина надорад не ки ягон чӣ, ина дора ина. ина ин чӣ хеле аст. бародаро, нигоҳ кунед сивак. ина донаҳош ин чиндагӣ аст. ба фикрам ҳамин астаткаш мондаи камту мавош ки дер мепазанам мош истодагиам. ранги синҷит аст. хоб як домакш. ҳам худам якум бора мебинам зайтуна. ин боғш ягон, нигоҳ кунед бародаро, ягон ҷубори об надорад, ягон хеле шланг рафтагӣ нестад. ба фикрам ки ҳам хел ова ҳуй мекунам дар даронаш, ҳам хел ина ранги пал кардагӣ, ранги пали шоле боре. ина бародаро боғи зайтун. ира бинед чӣ хел аст.
беҳад бисёр айнаки зайтун. Ами Испания беҳад бисёр. Ягон кас боғда нест. Ягон кас нест на боғ. Бародарои неш? ин байн бу зардолу ай, боғи зардолу. Ина нигоҳ кунед, боғи зардолу. Ба фикрам ки зардолу ай. ранги дарахти зардолу ай. Зардолу ай нокай обшимем. Намедонам чи ай. Инам чиндаги ай, ягон чизиш неста ки бушнад. Ранги зардолу ай обшимем. Хуб, ина бародаро. тарзи боғдории мардуми Испания. Ина нигоҳ кунед, ранги шоле боре. пал кардагия байнаш да оба ҳуй мекунанд тамом. Ина гирдаш побел кардагия. Гирдаш оба побел кардагия гирдиёни ҳоло. Фақат об ҳуй кардагия, о байнаш да уже шиштаи замин. Хуб. хидман бародаро, баробари шумо ина кадомед ки наво мебинед. боғи зайтуна наво мебинам. дарахти зайтун. ҳоруғани зайтун мегӯянд ку. инам яй. ҳамаш як размераям хел. ита бемаъни ҳар хел бурмадагӣ нестанд. ҳамаш як размер. ранги бигем причёска кардагӣ. хоб. инҷо да бахлашко овай дорувай чияй намедонам ки. инҷо ба фикрам об меояд. инҷо ҷои оббандӣ шунай. инҷо об меравад. пури овай. пури овай бахлашкаш. хуб бародарҷоно, ина боғи зайтунам дидем. ина бародаро, ин боғе ки еш ранги зардолу ай ку гуфтум. нигоҳ кунед, ҳамаш як размер амхи абреска кардагиам. хай ози бои камтар баландан абрескош. баъзе боғош мерай, баъзе ҷош қатӣ мегзари боғай қадошон пастай. ами 1 метр, 1.5 метр ами хелай да. 1.5 метр баланд нестай амун ниҳол. абреска кардагиай. ҳамаш яченай. боға мебини кайф мекунӣ амхи базиба. рости гап бисёр ҷода мехоҳам бесим ам боғои фасонша сиёнка кунам. боғои зур дора да. хел боғои навниҳол дора. ҳама хел фасонан, амора мехоҳам сиёнка кунам. намешавад, ҷои мошин мондан надора. масалан автомагистралай мумкин нест мошина манъ кардан. намешавад манъ кардан. хай яке ягон ҷоҳои бо нағз шава иншоаллоҳ амун навниҳолоша сиёнка мекунам. чӣ хел мекор амора мешунонанд дар пешаш чия амора ниҳоли майда. мақсад амхел ҳамаш гирдошун халтача дорад. таҷиби барои чия? ҳама амун ниҳол амхел гирдаш полни танаш халтача дорад. фақат амун сари ниҳол бурмадагия айдаруни халта тамом. ҳол яке шид иншоалло ба навор мегирам, бо тамошош кунед. боғи зайтун ва тини ва зайтуни. ина худованд ира дар қуръон бе ҳеҷ наоварда. ин чӣ хел дарахти зура. беҳад баракати зур дора. баракатира худованд дар Испания рехтагия. ина поён таҳашда рехтагия. нигоҳ кунед таҳашда чӣ хел рехтагия. тоқ шида. ранги писта воре рехтай. масъалаи отиишон бародаро, инам нигоҳ кунед. раҳай аи пара аиси як турбаи калон омадагия рост, аиси турба омадагия. анам хел дарвозача доранд. дарвоза ҳуй мекунӣ об мерава. айду пара. нигоҳ кунед, айду пара турба рафтагия. як турба ба қуввати калон ай. оби дайро меояд. ранги пали шоле боре оба ҳуй мекунанд. ҷами даҳанаки дарша ҳуй мекунанд, пури об мешавад. хуб, ҳанин хел дӯстои азиз, шаҳри Мурсия, Испания.
چخیل گفتم هوا به حد گرمه هوزی گرمه نمی هوزی 3 نوامبر در گرمانیا در پولش خنکیرا ممبری افتو نتیجه به حد گرمه من خیلی برادر جونو گشتم بینی باغ دا یگان کس نیست که بپرسیش مثلا من پریود تلفن یگان چقدر بپرسیش که اجازه تا یگان لیمون بگیر و سیگاب نگرفتم برای که صاحبش نیست چی در کن خیلی پختگی نیستانه نه که خیصد نکنی داره بینش در پختگی داره نگرفتم با سیگاب برای یگان باغبون نیست در درونش که پرسیش که یگان چی بگیری هیچ کس نیست خیلی دارم ماشینم در قلیمان دارم نه که خیلی لیمون اسپانیا رو میپرسیم اینی حالش میکندیم بهترین میشید خب اینا برادرو میگم یک پرهکی همو شهری مرسیاره یک پرهک شده یک جایی که ما آماده میستوریم برادره ها نه رستوران نه ماشینی ما اونجا موندگه نه ماشینی من دوله ها خدم تو قای موزی پارک کرده خیلی یک برادر قطعی هستم برادر فرهاد شاگرد همچون ستاژیور کار کستای قطعیم برادرها او پرای راه دنگاه کننده یا باغه اما باغ ماندارینه باغ ماندارین هم به حد بسیار ایده به حد پیش خونه هاشون هم خیلی بسیار ایده که اما استوی عزیز خب برادر جونا در حق ما دعاگو باشین در حق غریبا خداوند شما را نگهبان باشه این حق نصیب پای با زندگی